Ба нагуфтем, да ҳаёт чӣ кораем? Ростига, ман як бизнеси калон дорум. Суми соз кор мекунам, на ки гуфта наметавонам озӣ. Бизнеси ман махфия. Ё лучше ягон чиз заказ кинем. Салому алейкум, чӣ заказ мекунед? Ман да як пиццаву як ов. Шумо чӣ мехӯрем? Не, ростига, ман диета даем, ман ҳечи намехӯрам. Ҳамин заказҳои гуфтагиам мера биёр. Эй, ороми танҳо намон, мусиқимон бихона, ҷонона. Узаби қалби ман ба қалби ман бимона, ҷонона. Имшаб мамай ба дастам, ба ёди рӯи ҳамон ҷонона. Шумо ҳам худтон заказ кунем, ба мазай. Не, гуфтам ку, ман диета даем. Ту бахазур, бахазур. Спасибо за ужин. Биё, ки бихезам, ки мана камтар дер шид. Майлиш, чӣ хеле маъқул айта. Рафтем. Майли, хайр, гане, пагаво мехӯрем. Майли, хайр, эҳтиёт кун. Ай, телефонам фаромӯш кардам. Не, гуфтам ку, ман диета даем.